ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. хуб, навори имрӯзаи мо медонед чи ай? яъне ки бориши баракати худованд бар рӯи замин. ба ҳар яки мо шумо маълум ай, дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар ҷумҳурии Узбекистон, дар Тоҷикистон намози истисқо барои бориши борон хонданд. ин як шодиву хушҳолӣ аст, ин як файзу баракат аст, ки имрӯз 8 декабри соли 2025 ҳоло баъзе аз минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барфро надиданд. ва инак бошад, борон ин раҳмати худованд аст, ки афзоиш, яъне тағйироти заминро дигаргун мекунад. аллакай борон майда борида истодааст. мо аз бориши ин борон хеле шод шудем ва албатта бисёр инсонҳо шод шуданд, зеро борону барф набошад, не заминҳо ғаллаҳои хуб медиҳад, ҳосили хуб медиҳад, не дарахтҳо ва не дигар чиз. яъне ки қаҳдӣ аст. чӣ қадр ки дар замони ҳазрати Юсуф қаҳдӣ шуда буд ва дар замони расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам низ мушрикони Макка бисёр азият медоданд, дуо карданд ба худованд ва худованд ба онҳо низ як қаҳдиро оварда буд. дӯстон, шодем ки борон меборад, шодем ки заминҳо як ба об сер мекунад ва шодем ки мардум низ шод шуданд. худованд ҳар фасл бо фаслу бо боришоту барфу борону ҳамаш хуб аст. бар шумо саломатӣ аз даргоҳи худованд хоҳон ҳастам ва бар мо барори кор. навуса намонад дӯстон, ҳамҷа ҷои кори мо ҳаст, яъне ки барои зиндагӣ кор мекунем. алон нигоҳбон тамоша. борон мебошадим рӯз, дилам ғам дорадим рӯз. ина бародаро, борон ҳам борид. алон нигоҳбонтон.